Ассалому алейкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. духтаро имрӯза влога мо аз бегаҳ сар кардем. ҷа мо берубр омадем, магазин мерем, камтар продукта мехарему. бо чӣ мекунем? Эмалҷонада кайласка шунондам, барои чӣ ки абети хоб нарафтай. Агар хоб гирифтаги аёзи ҷинг-ҷинг мекуна, чӣ хеле ки мегӯянд. Бароям кайласкара гирифтам ки агар яке хобш барад, ами хоб мера. бояд ҷои дигар медуроянд духтаро. ҷои аҳмадҷон мусура партофтест. имрӯз мода беҳад салқин кард. аз саҳарае ки ҳавои салқинака ҳуйка дара. давай. беҳад салқинак биромадем ака. биё. шамолаки хушрӯяки. исқат мерем, исқати. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, мо рафтем магазин, продукта гирифтам. ҳами кайлаская чӣ нағзае ки дар поёни кайласка мо ҳамеша продукта бигирем, дар поёни кайласка мемонам, ба дастат бардошта намери. ози эмалҷони ма калонш дегай, уха кайласкара намегирем, яхе вақт вазвинтар меша, бароям кам кам мегирем. инем хе дӯстони азиз, дар поён продуктҳои гирифтаги ма мондаму, баъд магазин омадем. ҷа хостам барои кӯдако либосо скит кашидай. вақти карташа дошта бошӣ, сабшенит меояку. сабшени омада буд, омадем магазина дидем. нархоша кам кам нишон додистам барои шумо. беҳад либосои хушрӯ, либосои чине ки мафсус ки кӯдакои ма мисли ҳамеша, мисли ҳар вақтагӣ ба ҳучкуну бизан ва ғирчи ғир кадагӣ. бароям ма кам кам чӣ кардам, видео кардаму дига эмалҷон нав либос вибр накардем. бо хостам ки ягон магазин дига бирам, дига магазинҳоро бинем. инем хеле дӯстони азиз, мехостам гап занам ки дар бораи бо мудам карантин сар шудай, бовар кунед ҳамин карантин я чи тарсон шудагем, я чи хеле мегӯянд ғамат мегираку. барои чӣ ки бо мегӯям карантини сахт нашавад, дар хона мешинӣ. чӣ хеле ки шумо медонӣ усол беҳад карантини сахт буд, фақат дар хона шидагӣ ягон ҷое хе намерафтем. аз духтаро берунама нишонтон метиҳам, мебинем ки чӣ хеле магазинҳо бисёр ҷош мода маҳкам кардагиянд. инҷа чӣ хеле ки мебинед нархҳо чанд баробар арзонаи магазини навай. немихе дӯстони азиз, беҳад обувҳои хушрӯ детски, басаночки, яка дига вақти басаночкирам рафт, уже як боронгарӣ сар шудистай. вақте ки бо мебинанд ки боронгарӣ сар шуде, бо скидка мекунанд, хеле арзон мекунанд ай пештараш. басаночки беҳад маҳқул мешид. бо фикр кардам ки гуфтам боронгарӣ сар шуда чӣ дар кораи басаночки, ягон кросовки бо гирифтан дар кораи. инҷа инахе сумкаҳо ҳастай, бисёруш ба як нархай. качествоашак намедонам чӣ хелае. чӣ хеле ки мебинӣ ай 359 рубл сар мешидай. баъд утара бисёруш некин, фақат як нарх кати. немихе дӯстони азиз, шумо ба чӣ кору бор машғулен ирӯзо? ба фикрам ҳамаям блогер занҳо фақат ами коршон хонашиния, бисёри ами айхмону видео кунива. анаи сумкаи сирхам беҳад хушрӯ. бинем ки чӣ хеле хушрӯай сумкаҳои сирх. баъд анаи сумкада ма ҳайрон шудам, нархша бинем духтаро чӣ хеле арзон,
459 сомай ба фикрам арзон кардагиям. چه کلونی خوشرونه که میخه وقتی میقپی بیحد سخت که نمیدونم کچستوش چخی باشه. باور کنیم سومکه قیمت هم گرفتم از замокш як минута клечидай замокш ягум ҷӯш ягум чӣ нашидагия хиво кожаша михе хушрӯ эсодагия неким замокш безебштай алакай. ана ай тоҷикистон омаданам да якта сумка гирифта будам ай садбарг ҷабача ҷуни мара бина чихе нағма доранд. агар бовар кунӣ овозшона мондам ку ҳамон магазина овози ҳамиё гирифта мегира. чанд бор ахра нико меян меган қаваз накунӣ гуфта чӣ гуфтани будам ҷабача ҷон нишон додистай ки барои моай гуфтистай. гуфтани будам ки ай тоҷикистон сумка гирифта будам ай садбарг замокош ҳамаш созая пӯстуш безеб шидагия некин пӯстуш як минута безеб шид. агани замокош ягум чӣ нашидая гем пӯстуш безеб шидая. анаи кроссовки беҳад хушрӯ кроссовка ёки кети беҳад хушрӯ. анаи ба саночкиёам видеош хушрӯ 1200 сом будай. сиёҳшам ана хеле светошай. баъд инаи обуфай бо ҳар намуд. баъд инаи шлопкамада маҳқул шид беҳад удобна 700 чанд сомай ба фикрам. анаи шлопка беҳад хушрӯ беҳад мада маҳқул шид. нархаш 800 сом 799 сом 800 сом. бовар кунед духтарон хеда поча удобнаи хушрӯ ки ҳамихе қапидандам беҳад сахти хушрӯ метовад. баъд анаиҷа обуфа ай 200 чанд сом сар мешавад 300 соми бигем. ирам чанд намудаш ҳастай. ҳамин дами тоҷикистони хумонам ҳамон ҷои арзонакуш ҳастай. ҳаминҷадам ҳами арзонакуш сар кардаги то қиматош хакма ҳамин ҷои арзонакуш буд гуфтам биёя чӣ кунам. анаи шабинаи 159 рубл ба фикрам ки ҳами хебуд агар ман хато накунам. ҳайрон шудам дига напурсидам ки ҳами аниқа ёки хато зада бошанд. бовар кунем қа арзоне ки качествошак хакм намедонам. видеошон хушрӯак метаваду наиш 400 сом будай. ана мира беҳад арзонаки баъд напурсиданам дар кор буда хак напурсидам. немихе дӯстони азиз ай магазин биромадему боз дидс ки мерафтем. ман ҳамиҷа барои чӣ рафтам ман фаромӯш кардам. кроссовки диданӣ рафтем. немихе дӯстони азиз бовар кунед карантин сар шудаи буд чӣ хеле ки мегӯянд ку тарсон шудагим айни карантин. метарсем ки бо ҳамихе строги нашавада. бинед дар торгови центр одам камай қариб бисёр ҷоро маҳкам кардагия. немихе дӯстони азиз ман омадам камтар зуола доштам пелмени кардам ай сар як хамир бигем чанд чӣ пухтем. камтараш пелмени шид камтараш оши тупа кардем камтари дигаша хонума кардам. хонумаи ма гӯшт дора фарш дораву баъд картошка якҷоя кардагиям. тамом духтаро капуст боша бо капуст кунем бо бомаззатар меша. немихе дӯстони азиз ман дар ҳаминҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман фикротонро нависен то видео